салом бинандагони азиз, барномаи навиди 7 рӯза аст аз ёртиҷе ва ман ба шумо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро мерасонам. дар 3 моҳи охир дар шаҳри Конибодом аъзои 4 хонавода кушта шуданд. охири моҳи март дар шаҳри Конибодом 5 узви хонаводаи Шариповҳо аз ҷумла 2 кӯдаки 10 ва 8 сола кушта шуданд. дар аввал мақомот эълон карданд, ки марди 65 сола зану келин ва 2 набераи ноболиғашро кушта, сипас даст ба худкушӣ задааст. аммо баъдан тафтишот муайян кард, ки ин мард барои гумроҳ кардани муфаттишон ба дор овехта шудааст, яъне қотил ё қотилон то ҳол дар озодӣ ҳастанд. тафтишот идома дорад. шаби 16 ба 17 апрел дар ҷамъияти Ғафурҷон Ортиқови шаҳри Конибодом ҷасади зану шавҳар бо аломатҳои марги маҷбурӣ пайдо шуд. сабаби куштор ва қотил маълум нест. дар 2 куштори охир, ки шаби 28 ба 29 май дар деҳаи Санҷидзори шаҳри Конибодом анҷом дода шудааст, 6 нафар аз 2 хонавода кушта шуданд. як хонаводаи кушташудагон тоҷик ва дуюми қирғиз ҳастанд. дар оилаи якум модари 38 сола ва 2 фарзанди 17 ва 14 солааш кушта шуданд. дар оилаи дуюм зани 54 сола бо бародари 47 солаву хоҳари 46 солааш кушта шуданд. шоми ҳодиса дар баробари онҳо 3 кӯдак низ қарор доштанд, ки зинда монданд. сокинони вилоят ва чанде аз наздикон дар суҳбатҳои ғайрирасмӣ гуфтанд, ки аз манзилҳои қурбониён пулу анбол ғайб задааст. мақомот ва наздикони қурбониён ин ҳодисаро тасдиқ мекунанд, аммо сабабҳои ин кушторҳо то ҳол маълум нест ва омилонаш боздошт нашудаанд. як зодаи Тоҷикистон, ки барои пайгирии ҳамсари собиқаш дар амрико аз AirTag истифода кардааст, боздошт шуд. дар ин бора як нашрияи интернетии амрикоӣ, ки ба таҳқиқоти марбут ба амнияти рақамӣ машғул аст, хабар додааст. гуфта мешавад, ин мард ба шабакаи қочоқи инсон дар Русия ҷалб шудааст. прокуратураи федералии амрико аз гумонбар Ибодулло Муҳиддинов ном бурдааст. пас аз кофтукоф дар телефони гумонбар папкае пайдо шудааст, ки дар он ҳудуди 140 акс ва видеои қаҳрамонии ҳамсари собиқаш мавҷуд аст. муфаттишон қайд карданд, ки Муҳиддинов ба манбаъҳои бузурги молиявӣ дастрасӣ дорад ва дар як шабакаи бузурги қочоқи инсон, ки бо ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ алоқаманд аст, даст дорад. тафтишот маълум кард, ки ба ҳисобҳои бонкии Муҳиддинов интиқоли маблағҳои калон сурат гирифтааст. Муҳиддинов ба гуноҳаш иқрор нашудааст ва рӯзи 8 июн ба додгоҳ ҳозир мешавад. 7 июн дар мувофиқа бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон чанде аз кадрҳои роҳбарикунандаи Вазорати корҳои дохилӣ аз вазифа озод ва ба ҷои онҳо нафарони навро таъин карданд. аз ҷумла Файзулло Баротзода аз вазифаи сардори раисати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбеи Барканор ва ба ҷои ӯ Шоҳрух Саидзода таъин шуд. хабар медиҳад Азия Плюс. ҳамчунин Абдулло Навҷувонов аз вазифаи сардори раисати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғ сабукдӯш гардид, вале маълум нест ба ҷои ӯ кӣ таъин шудааст. Баҳодур Ваҳобзода аз вазифаи сардори раисати Вазорати корҳои дохилӣ дар минтақа ва ноҳияи Рашт Барканор гардида, маълум нест ба ин мансаб кӣ таъин шуд. инчунин сардори як қатор раисатҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳо низ иваз шуданд. дар Тоҷикистон аз 3 ҳиссаи кӯдакони синни то 5 сола ба норасоии ғизо гирифторанд. ин боиси то 50% афзоиш ёфтани эҳтимолияти гирифтории онҳо ба лоғарӣ мегардад, хабар медиҳад ЮНИСЕФ дар гузориши нави худ. тибқи ин гузориш зиёда аз 431 000 кӯдаки то 5 сола дар Тоҷикистон наметавонанд хӯроки серғизо ва гуногунро дастрас ва истеъмол кунанд. якчанд омилҳо ба авҷ гирифтани буҳрони норасоии ғизо дар ҷаҳон сабт шуданд, аз ҷумла низомҳои озуқаворие, ки барои кӯдакон имконияти хӯроки серғизо, бехатар ва дастрасро фароҳам намекунанд. қодир набудани оилаҳо ба харидории хӯроки серғизо ва қодир набудани волидайн ба қабул ва риояи амалҳои мусбати ғизодиҳии кӯдакон омадааст дар гузориши ЮНИСЕФ. дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон дар бозӣ бо Урдун бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрд. бозии шаби гузашта дар варзишгоҳи шаҳри Амон, пойтахти Урдун баргузор гардид. ин бозӣ дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 баргузор шуд. бо ҳамин дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон аз иштирок дар марҳилаҳои дигари ҷоми ҷаҳон 2026 маҳрум шуд. барномаи навиди 7 рӯз буд. ёртиҷиро дар Telegram, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube ва ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.